ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, яктаи лайка бизанед, подписатсия кунед, то ки наворҳои мо баҳри шумо аст. Шумоам баҳри мо яктаи лайка дариқ надоред. як сар ғанаҷинаки нозоидаи беҳтарин, иншоалло ки молаки моли хубай, масъала аҳлиш хурду хӯрокаш кафола дода мешавад. Мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қуронтепа. бародарони азиз, рақамҳои телефон 917 38 98 78. камтар маълумот дар бораи мол метиҳем. бародарони азиз, баъд мегзарем ба нархи навои мол. дар рақамҳои гуфтем гузаштем, ватсап имо ҳаст, занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, мол дина рӯз беҳад ба қаталаби сахт буд. вақти бордоркунишам ҳастай. касе ки мол карда мешавад, беҳад синаи хуб дорад, чочакои ғавси хушрӯ дорад. масъалаи аҳлишам иншоалло ки беҳтаринай. мол фақат пешониш қашқай. бародарони азиз, ай пеши бибинед, молак беҳад моли базебида базебай, сойкаи хубам дорад. хуштай попари ғавсам дорад. бародарони азиз, он чи ки аён аст, ҳоҷат ба баёнест. занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибан биёянд, ай пеши хона да мола бибинанд. бародарони азиз, синаву пари хуб дорад. мол чочакои сафеди ғавсаки хушрӯ дорад. масъалаи аҳлиш ҳамаш кафола дода мешавад. бародарони азиз, мо як сар моли дигар дина дар навор монда будем. урам савдо шидагӣ нест. бародарони азиз, пурсидаистам, нархш туғрӣ нашидест. касе ки агар дар якҷоягирам бигирад, иншоалло ушам моли камтар навор мекунем. якҷоя дар каналам партуфтагия ушам метавонед ки якҷоя харидорӣ кунед. бародарони азиз, не ки моло дар тоқагирам фурӯхта мешавад. касе ки иша уша харидорӣ мекунад, фарқ надорад. занг бизанед ба рақамҳои 917 38 98 78 харидорӣ кунед. дар рақамҳо ватсап имо ҳаст. бозам такроршам, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. иншоалло ки муомилаи хуб дорад. доставка ба тамоми шаҳр, ноҳияи вилояти Хатлон ройгон аз ҳисоби канали мо. бародарони азиз, нархи мо туғрӣ бигирад. нархи мол, бародарони азиз, 12500 сомон муомилаи нағз дорад. иншоалло ки молам беҳтарин мола, касеро бигирад раҳмат мегӯяд. ина бародарони азиз, як бор хадавои мошин мегӯм, мола нишон метиҳем. камтар пеш кашад лоҷон, як моларо агаришам бибинам. мол иншоалло ки беҳад молаки аҳлал, моли дарозӣ да дарозаи ғавсаки хушрӯи дасти пои хуб дорад. ина тамошо кунед ҳамаша мола. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, фикри ақидатон дар зер комментария бинависед. сухана хуб ша бигӯед, сухани нек гуфтан садақаи, сухана нек ша бинависед. касе ки хоҳиш дорад, занг бизанад, қатъи дар алоқа бирояд, суҳбат мекунем. иншоалло баратон дар масъалаи нархи навош ҳамаш муомилаи хуб дорад. бародарони азиз, ҳозир мо камтар ай моли дина партуфтагӣ дар канал партуфтагӣ монам камтар гавшам навор мекунем, маълумот метиҳем. иншоалло ки баъд хайрхуш мекунем. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, ана моле ки дина мо дар навор гузошта будем, ана мин мола ҳарчу пашти як хела, ҳарчанд молои хубанд. ина тамошо кунед. бародарони азиз, ина моли ҳозир навор кардагем, ана мола дина мо дар навор гузоштагем. и беҳад моли фасоди хушрӯад. ира мо 13500 сомон нархгузорӣ кардагем. иншоалло ки бо муомилаи хубам дорад. бародарони азиз, ира савдо кардастан, камтар нархиш туғрӣ нагирифта истааст. не касе ки дар якҷоягирам бигирад, қатъи ҳардушам муомилаи хуб мекунем. иншоалло касе ки бо якҷоя савдо кунад, мол муомилаи хуб дорад. иншоалло ина арқаи мола бибинед боло. ина бародар, и дина дар навор гузоштагӣ буд. мола ки беҳад хирой нағз аст. ина касе ки дар якҷоягирам ки савдо кунад, ҷадмал беҳад моли фасонаиш, мол ба дараҷаи олиш моли хушрӯ аст. дарозӣ дар дароза, сорчам сорта, ҳарчанд ноф дорам. бародарони азиз, моло қарор дорам дар шаҳри Бухтар. бародарони азиз, занг бизанед ба рақамҳои гуфтем гузаштем, 917 38 98 78 харидорӣ кунед. то наворҳои оянда худоҳофиз. худованд ёру мададгоратон бошад.